3-4 мошина. Мерседес С класс бачо, солаш 2013-м. Ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем бародаро. Объёми мотораш 3.5 ай. Хоб, бензини холӣ ака? Чанд харасхо дорами? 10-12 та. Истеҳсоли куҷои мошин? Японка. Хоб, уҷа тонировкаш чанд хай гуфтӣ? Хоб, 8 моҳ уҷа тонировка дора. Салонша мегирам бачояк. Салонша тамошо кунем. Хоб, ҳама наворотош кор мекунад. Мошини Европа будай. Хоб, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад, мультирул, автопилот, обогрев сидений, даро электропакет. Хоб, люк ҳам дора. Чорматикай. Касои да маъқул мешава бачо, номероша мемонем, занг мезанем, хай бу акам барои шумо пурратар маълумот метавад. Хоб, чанд сом гуфти ака нарха? Хоб, 165 та бо муомила доро ҳам бо арзон мешавад. Бо ҳам номеро телефон табгу монем. 915 13 34 35. 13 34 35. Хоб, ина бачак BMW тройкаи дига, солаш 2005 май. Ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем, номеро транзит, ҳуҷҷатош тамом шидагия. Касои да маъқул мешава бачо, номерои соҳибша мемонем, занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Салом шанг мегирем, ай хафо ҳам бинен. Коробкаш механика, кондиционер кор мекунад. Хоб, объёми мотораш як ҳаштай. Хоб, бензини холӣ бош ё ки чанд хар аз худ дорам? Хоб, чанд сум баъд яка? 52 ҳазор бо муомила дора. Бо ягон сумшам мегзарам, номро ҳамо намешава. Хоб, 917 57 70 12 занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хеле масъалаи задагӣ надору ҳа. Бачаҳое ки Карола пурсидагӣ буден, хоб, Карола 1 солаш 2003 ай. Обози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем бародаро, тамошо кам бигирен. Газа бензин, объёми мотораш 1.3 ай. Касои да маъқул мешаванд, номерои соҳибша мемонем, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Тамошо кунед, самый главный мошин маъқултон шавад. Ҳуҷҷат дора ака? Хоб, коробкаш автомати, кондиционерш кор мекунад уша? Кор мекунад. Агар қафоам мегирем бачаҳо, агар қафоам тамошо кунем. Хеле масъалаи задагӣ чӣ надору ха ка? Чанд сум гуфти нақша? Бо муомила дору ха ягон сум бо номерои телефон табу монем. Так, 909 00 909 00 99 99 17. 17 занг мезанем бачаҳо, хай бо қатъиш ҳамсӯҳбат мешем. Бо арзонам мешавам. Бачаҳое ки сидан пурсидагӣ буден, хоб, ина якта солаш 98-м, мошин тонировка кардагия, уҷа тонировкаш то моҳи апрели 2021. Хоб газу бензина 1.6 мотор. Хоб 4 баллонаш нав аюз як салонша мегирем бачо, салонша як тамошо кунед. Хоб 4 дарш электропаки 198 000 пробег дора, коробкаш механик, монитор. И кондиционерш чӣ хеле бад кор мекуна? Кондиционер кор мекунад. Эй масъалаи задагӣ, пусидагӣ надора. Чанд сум мешавад якам? Хай нархи ҳам канса шаку бугу. Якам 43 000. Хай якам харидор бошад, бо 42 000 ҳам метавонам. 41 000 худам харидам шак. Номро телефон тагу монем. 918 918 13 12 82 занг мезанем бародаро, хай як ҳамсӯҳбат мешен, бо мумкин ягон сумша бигзарам. Бачаҳое ки хечибек пурсидагӣ будем, марамат якта солаш 97-м. Овози ҳамаҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Касое да маъқул мешавад, номерош ҳаст. Хоб як моҳи дига монда документоша. Чӣ хеле баъди ҳам масъалаи задагӣ, пусидагӣ. Задагӣ пусидагӣ ки надора, ин чашка машкаша. Кам чашкоша як бигирем, бинем. Ҳамаша бигир. Киҷода гаштагиай баъди? Ҳамин тараф Ленинский район. Ира азобш додагӣ нестӣ? Ман азоб нест, бигир чашка боша. Варид кардӣ надорам, На, заводской заклёпка ҳамаш дар ҷоша. Краскаш ҳам хеле ай, худаш ки алиш кардӣ. Не, заводской. Заводской краска. Дар киша бикшо. Электропакетош кор мекунад? Кор мекунад, ҳамаш нормал. Хоб 317 000 пробег дора, коробкаш механика, кондиционер дора, кор намекунад. Ё пило ягон чи кор намекунад. То ҳам 2005-ш. Ҳо, айда. На самом деле ҳам ёра ман ҳам я додам. То дам 2005-ш кор намекунад. Не, кор мекунам ба даст. Работ бикунӣ. Газ бензини холӣ ай, Бензини холӣ, бале. Хоб чанд сумай баъд ҳамин ҷои сумгирӣ чанд сумай? Я нархе буку, ҳам бачаҳои Москва, ҳам бечора ҳам баъзур сума меомад. 35 та хай метем, 32 33 та. 32 33 та. Бале, 32. Ҳам найноми канали мо занг бизана, хай бо ҳамун сума арзон мекунем. Бале, бале. Ҳамин номеро ҳамон намешавад? Номероро бомон. Хоб 985 28 28 21 номи Талия, Бале. Занг мезанем бародаро, хай бо қатъи якай Али ҳам суҳбат чем, бо барои шумо пурратар маълумот мета, бо арзонанӣ мешавад. Леганзе бачаҳо солаш 99. Ози ҳама ҷо шахши ба навор мегиред, тамошо кунед. Бо мошин як ду моҳ ҳуҷҷат дора. Хоб чӣ хеле бад акам масъалаи изагӣ пусидагиш. Салон шак мегирем, тамошо кунед. 14 электропакет. Хоб 154 000 пробег дора, коробкаша механик. Хоб объёми мотораш як гашта, газа бензин. Хоҳишмандо будан, гуфтан леганзе ба навор бигӣ. Хоб камтар лабаёш кафидаги дора хай. Хоб чанд сум ай баъд ҳам ҷои сумгирӣ шакам? Мақсада чанде ҳам ҷилед мекашад? 16. Номро телефон тамошамоне. 94 904 10 56. 10 50 06 занг мезанем бародаро, хай 16 000 қатъи якам ҳам суҳбат мешем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хоб ина бачаҳо хачибеки дига солаш 95-м. Мошина меган нав дирӯз ҳуҷҷат кардем, як сол ҳуҷҷат дора. Газа бензинай. Чӣ хеле баъди ҳама масъалаи заргӣ назадаиш ягон ҷо? Худташ кагӣ? Кӣ ҷодаи мегашт? Касои да маъқул мешава бародаро, номеро якама мемонем, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Хоб 364 ҳазор пробег дора, коробкаш механика, кондиционер надора, лук дора. Чанд сум гуфти акайрай? 30,000 гуфтем. 30,000 қимат нест меши? 30,000 қимат нест? Савдо мешавад. Боям сумша мегзари охам бо. Номрои телефон табумонем. 900 900 69 69 96 96 40. Занг мезанем бачаҳо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Хоб як бародар бисёр ҷиб мусо хоҳиш карди буд. Марамад ака ҳамин мошин барои худ хостем ба навор бигирем. Солаш 2006 ай вагон, объёми мотораш 5 силиндра, дизелай. Солаш 2006 ай. Дига наёфтем ака ҳам ҷипҳои мусои гуфтагӣ, хай ҳам як табда гирифтем ба навор. Хоб соҳибаш ҳам нестай ва занг гирифтем, мегӯянд нархаш 80,000. 80,000 сомонаш мегӯяд, номерошам мемонам, занг бизан, хай бо ҳадди худаш ҳам суҳбат шав. 904 59 37 54. Корея мошин истеҳсоли Корея.